ман бо боварии комил гуфта метавонам, ки агар мо саргузашти муҳоҷиронро анализ кунем, таҳлил кунем, 90% онҳо ба ҳамдигар шабеҳ ҳастанд, ба ҳамдигар монанд ҳастанд. Ва дар асоси саргузашти худ ман метавонам саргузашти муҳоҷирони меҳнатиро ба 3 давра тақсим кунам. Давраи якум вақте ки мо бори аввал ба муҳоҷират меоем. Ман соли 2008 тариқи поезд ба Россия омада будам. Ва ҳамон замон ёд дорам, вақте ки кор мегуфтанд, ман ҳама кор ба розӣ будам. Вай хоҳ грузчикӣ бошад, хоҳ стройка бошад, хоҳ курьерӣ бошад, ман розӣ будам. Ба кадом хотир? Ба хотире ки вақте ки бародарону хоҳарони мо инҷа меоянд, як қисми аъзои оила дар ватан ҳаст ва бародарон муҳоҷир нисбати онҳо як ӯҳдадорӣ, як вазифаи худро дорад ва он розӣ аст ки чӣ коре набошад иҷро кунад то ба